салом бори дигар барои кулли мардуми рӯи дунё, рӯи ҷаҳон, Тоҷикистон ва барои ҳамаи нафароне ки айни замон бо мавҷи радиои Ҳамсадо пайвастанд, моро гӯш мекунанд ва аз барномаи мо воқеан ҳаловат мебаранд. Ин субҳ чун ҳамешагӣ воқеан мо меҳмон додем, мо қавл додем ва онро ҳатман ки мо иҷро мекунем. Дар ин баробар умедворам ки албатта субҳи ҳамаи шумо бисёрам ҷолиб, бахайр ва бозам хушоянд аст. бале? Албатта. дар меҳмонии радиои Ҳамсадо воқеан қарор мегирад айни замон блогер, духтари зебо, ровӣ, рамзи зебои маликаи ҷазобияти Читай Россия, бозраси калони шуъбаи ташвиқот ва тарғиботи риёсати бозраси давлати автомобили аълочи милитсия ва духтари зебо Сабрина Назрӣ, меҳмони барномаи Салом Ҳамсадо. Субҳ бахайр Сабрина. Субҳ бахайр, ташаккури зиёд Фаридунҷон. Салом арз мекунам ба кулли мардуми сарбаландам ва бо моҳи шарифи Рамазон табрик менамоям. аз ҳама муҳим сипосномаи Вазорати фарҳангро мо фаромӯш кардем ки дар маросими ҷоизаспории Ҳамсадо Music Awards худаш Сабрина Назрӣ ба фарзонаи Хуршед ҷоиза спорид ва худаш боз ҷоиза гирифт. Рост. Чӣ гуна буд сипосномаи? Интизор будед ки сипосномаро соҳиб мешавед дар аслан ки дар он ҷо? Рости гап, ман гирифтани сипосномаро чанд рӯз пеш фаҳмидам ва умуман боварӣ надоштам. Дар фикру хаёлам ҳам низ набуд. Як чанд рӯз пеш маро занг задан, огаҳӣ кардан ки мақсад шумо бояд дар ҳамун чорабинӣ бошед, иштирок кунед, чунки мо ба шумо як тӯҳфае дорем. Ман намедонистам ки ман ҷоиза мегирам ва ё ки ягон унвон. ба ҳар ҳол хеле хурсанд ҳастам, миннатдор ҳастам аз худи роҳбари Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон. хуб ҳамин гуна ки қадр мекунанд, албатта мехоҳӣ ки ба пеш равӣ, ҳаракат кунӣ ва боз ҳам пештар биравӣ. Хуб, воқеан Сабрина, чӣ гуна аст фаъолияти блогерӣ айни замон? Яъне ки нафароне ки номнавис мешаванд кам шуданд, зиёд шуданд аз оне ки каме пештар дар меҳмонии радиои Ҳамсадо шумо қарор доштед. Яъне ки каме пештар дар аввалин нашри Салом Ҳамсадо санаи 10 декабри соли 2018 мелодӣ ҳатто дидед, ман рӯзашро дар ёд дорам. Беҳтарин Фаридунҷон. Хуб, нағз рафта истодааст, бад нест. Албатта чанд рӯзе ки интернетҳои Тоҷикистонро маҳдуд карда будам, бисёр мушкил буд, чунки шумораи подписчикҳо аллакай кам мешуд. ҳатто шумораи тамошои видео, лайкмони суратҳо хеле ғамгин шудагӣ будем. На танҳо ман, ҳамаи блогерҳо, умуман касоне ки интернет истифода мебурданд. Хуб, айни ҳол хуб аст, ҳамаш пешравиҳо аст. Сабрина, дар як моҳ шумо чанд гигабайт интернет истифода мебаред? Ой, намехоҳам ҳисоб кунам, намехоҳам худамро зиқ кунам. Рости гап, ту бовар мекунӣ, ман аҳамият намедиҳам ҳатто. Хуб, Сабрина, бояд мегзарем ба мавзӯи дигар. Субҳи барвақт аз Сабрина чӣ гуна оғоз мешавад? Чун зимистон буд, масалан гуфтем ки бо нӯшидани қаҳва, аслан айни замон чун тобистон наздик мешавад, ҳоло чӣ гуна аст? Хуб, чун ҳамешагӣ аз рӯи график кор мекунам. Агар ки ягон сабт, ягон чорабинӣ бошад, ягон вохӯрӣ бошад, субҳ барвақт аз хоб бармехезам, аз пайи корҳоям мешавам. Графики кори чӣ гуна аст? Рости ҳоло ки моҳи шарифи Рамазон аст, камтар сабуктар аст ва корҳои шахсиямро метавонам яъне иҷро кардан гирам. Чӣ хел? Яъне ки ман сабту дигар чизо нест, корҳои худамда мерасам, корҳои шахсии худамда озодтар ҳастад. Ва дар маросими ҷоизаспории Ҳамсадо Music Awards шумо хабар додед вобаста ба оне ки шумо як лоиҳаро роҳандозӣ кардед бо номи Golden Voice, ё ин ки овози тиллоӣ, золотой голос. Ин чӣ лоиҳа аст? Барои ки дар ҳамон суҳбат шумо қайд кардед ки мардум шуморо нафаҳмиданд. Ба кадом маънош нафаҳмиданд? Рости гап, лоиҳаи Баҳриддини Сабур аст. Баҳриддини Сабур ҳамагон мешиносам, продюсер аст. Лоиҳа аз он нафар аст. Мо якҷоя хостем ки лоиҳаро пеш барем ва номгузорӣ кардем Golden Voice. خواستم که مون نفران هنرمندایی که نه هنرمند نه نفرانی که میخوان در آینده ستاره شوند هنرمند شوند همون نفران رو دعوت نماییم جلب کنیم یعنی از اونها ستاره بسازیم. خوب نمیدونم ایسا که نامی لایحه گلدن وایس بود اونقدر مردم رو خوب نفهمیدن
барои ми бо Баҳриддини Сабур маслиҳат кардем ки номи ҳамин лоиҳаро мо иваз кунем ва бо забони тоҷикӣ гузорем. ва номаш чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ? ҳоло фикр накардаем. Хуб намедонам, Баҳриддин шояд корояш зиёд бошад, ҳоло аз пайи ин проект нашудааст. ва Нашуда истодааст. Аммо аслан ин чӣ лоиҳа аст? Мардум бояд чиро интизор бошанд аз ин лоиҳа? агар ки садо дошта бошанд, метавонанд дар ин лоиҳа иштирок кунанд. Мехоҳанд тарзи иштирокини чӣ гуна аст? хуб аввал тариқи ҳамун хеште ки мо ки гузошта будем, худашонро сабт мекунанд, ба навор мегиранд, овози зинда бе истифодаи фонограмма ба ҳамун саҳифаи мо мепартоянд ҳамун видеоро ва мо интихоб мекунем, албатта бо ҳайати жюри, ва он нафарора интихоб мекунем, даъват мекунем барои пур кардани анкета ва ҳамин гуна баъд давом меёбад вай лоиҳаи мо. ва дар анҷом яъне ки Баҳриддини Сабур продюсери ҳамон сарояндаро бар оҳда мегирад ва ӯро пешбарӣ мекунад дар маросимҳои гуногун. албатта хуб мо гуфта будем ки тӯҳфа аз ҷониби мо мешавад, ин суруд, оҳанг, ҳатто клип, навори клип ҳамаш. яъне ки ҳамашро пешон мекунад? бале, албатта ҳастанд нафароне ки ҳунару истеъдод доранд, яъне шароит надоранд ки ягон суруд запис кунанд ё ин ки клип ба навор гиранд. Ба ҳамин хотир хостем ки ба онҳо кӯмак кунем. бори дигар салом Тоҷикистон, салом ҷаҳон, салом барои кулли мардуми рӯи дунё. Бори дигар субҳ бахайр бошад. Сабрина Боно воқеан яке аз дӯстони бисёрам хуби радиои Ҳамсадо. ҳамеша дар ҳамаи ҷо бе ягон мамнуният ва бе ягон мушкилӣ аз аввалин нафароне аст ки ҳамеша ба кӯшиш ва ба албатта кӯмаки радиои Ҳамсадо мепардозад. ҳама вақт ҳозиру нозир ҳастанд. ҳама вақт ва ин ҳозир буданҳо воқеан моро шод мегардонад ва мо бошем онро хеле зиёд қадр мекунем. Сабрина, хуб, ба ини замон мо як бахш дорем. ном гирифтааст ё бале, буд набуд не буд набуд не, он ном гирифтааст ё, яъне ки аслан ки ин як бозии нав аст ва ин танҳо яъне ки ҳуқуқи муаллифи он шояд ки танҳо ба радиои Ҳамсадо дахл дораду тамом. 21 дақиқа мешавад дар душанбе. Биёед рафтем, ман саволҳоро барои шумо пешниҳод мекунам ва яъне ки ба шумо ё варианти ҷавоб пешниҳод карда мешавад, яъне ки ё интернет ё китоб бояд ки шумо интихоб кунед аз он байни онҳо, ё ин ки як саволе дода мешавад ки бояд ҳамагӣ бо ду калима онро шарҳ бидед хеле тез, яъне ки дар давоми як дақиқа бояд ки шумо ҳамаи онро ба 17 саволи мо ҷавоб гуфта тавонед. ва агар тавонистед гуфта, пас аз рӯзахӯрӣ як ташкили Фаридун қарздор. агар наёфтем Сабрина қарздор. гап дар сарон аст ки бисёр зурат мебиёд. 15 нафар аст дар радиои Ҳамсадо. хубтараш яъне ки кӯшиш намо ва албатта ба ҳамаи саволҳо ҷавоб деҳ. 1 2 3 мусиқӣ бо пеши дили шумо. Ҳамсадои дили шумо. интернет ё китоб? интернет. ҳавопаймо ё қатора? дуруғ ё рост? дуруғ бисёр гуфтад ё рост? истеъдоди новозими шумо? бо кадом сабаб охирон маросиба гиря кардаӣ? сабабашо наметавонам гуфта. лақаби даврони мактаби шумо? зард. мактаб ё донишгоҳ? омӯзиш ё кор? омӯзиш. аз ҳама ҳолати даҳшатовар дар зиндагӣ? бисёр буд. маслиҳати софдилона ҳамагӣ бо ду калима барои навраси 18 сола. нафаҳмидам. маслиҳати софдилона ҳамагӣ бо ду калима барои навраси 18 сола. хон. чой ё қаҳва? қаҳва. мерседес ё равон? мерседес. дар хоб бори роҳ рафтаед? албатта. хӯроки муҳлаташ гузаштаро тановул кардаед? бале. ба ягон мухлис ошиқ шудаед? бале. қурутаб ё ош? ош. офарин, воқеан муборак бошад. анамин кафкубиҳо барои шумо аст. дар давоми 1 дақиқа Сабрина Назирӣ воқеан тавонист ки ба ҳамаи саволҳои мо ҷавоб бигӯяд. ва ин қадар қувва аз куҷо аст? барои чӣ моро қарздор мекунед? аз ҳаваси зиёд. хуб, ман мебинам ки воқеан Сабринаи Назирӣ бисёр кам хоб меравад. чанд соат дар як шабона рӯз шумо хоб меравед? барои ман бисёр ҷолиб аст. зиёда 4-5 соат. рости шаби гузашта буд ман умуман хоб кардагӣ нестам. барои чӣ? ҳамин дина шаб гӯем 3 соат хоб кардагиам то барномаи шумо омадам. ин ба саломатиям. ин ба
Ольга Назри ягон тааллуқ дорад ё ин ки бале ваям ҳамин гуна аст ба фикрам. бале яке аз он нафароне аст ки хеле кам хоб меравад ва медонед аслан вақте ки инсон пеш аз хоб як фикрҳои девонагӣ ба ёдад меояд ва ман ба фикрам омад ки аслан барои чӣ масалан Ольга Бузова донишгоҳро бо дипломи сурх хатм кардааст, аммо бо сабаби оне ки кам хоб меравад ӯ худаш намефаҳмад ки чӣ кор карда истодааст ва чӣ мегӯяд. ва чӣ мегӯяд. Барои ин қадар ман фикр мекардам ки хоб рафтан ҳатман лозим аст, барои ин ки баъзан вақте ки кам хоб меравӣ бисёр яъне ки асабат сахт хароб мешавад. албатта медонам ба саломатӣ зарар дорад, ҳатто рӯи одам, чеҳраи одам тағйир меёбад. мегӯянд агар кам хоб равӣ хаста мешавӣ, тез пир мешавӣ. хуб намедонам медонӣ чӣ гуна ҳастам ман. метавонам ки як ҳафта хоб наравам ва як ҳафта не як рӯз чӣ гӯям тамоми рӯз хоб кунам. Не дар ман каме баръакстар аст, яъне ки як ҳафта ман метавонам аслан ки бехоб бошам пур аз қувва, як ҳафтаи дигар пурра хоболуд, яъне ки то рӯзи шанба якшанба ман метавонам ки пурра хоболуд бошам. акнун гирья карда, нола карда, маҷбурӣ омадан дар кор барои ин ки ин қарз аст ва ҳатман ки бояд ки иҷро кунем онро. барои ин қадар ва фикр мекунам ки ин ба рафти барномаҳои мо аслан ки таъсир намерасонад, чун вақте ки ба эфир мебарӣ аллакай аз хоб бедор мешавӣ ва аз ҳама чизи муҳиме ки барои ман кӯмак мерасонад ин қаҳва аст. ҳама вақт қаҳва ин яке аз дӯсти наздики ман қаҳва аст ва фикр мекунам ки аз чашмони сабз сурхи ман аллакай пай бурд. мутаассифона ки ҳоло рамазон аст, мо қаҳва нӯшида наметавонем, барои ин қадар узр ки ман қаҳва ҳоло наовардем, пешниҳод накардем барои Сабрина. ва Сабрина мошин чӣ ҳол дорад? Рангашро иваз кардем. ин аз камхобӣ буд ё ин ки чӣ? Не намедонам, як ками фикр дар сарам омад. ростӣ хостам ки камтар дигаргуние дар мошинам вай кунам, мисол дигаргунӣ кунам да, ба ҳамин хотир ман рангашро иваз кардам. ранг ва воқеан ин як яъне ки як ажиотаж буд дар Инстаграм ки Сабрина Назри мошинашро мошинчаи сурхро гум карда. бале мошинчаи сурхро ва мошини шуморо то дар Москва мебинанд, то дар Олмон. ин чӣ хел аст? монандашро мебинанд. монандашро равона мекунанд. боз ман ҳайрон мешавам ки чӣ хел. фаридо медонӣ як рӯз хеле рӯзе буд ки ман дар дохили мошини худам набудам, ҳамроҳи бону Зулайхо амун рӯз дароз ҳамроҳи ӯ будем, дар дохили мошини ӯ будам ва яке аз подписчикони ман, муштарии ман маро дар дохили мошини Зулайхо сурат гирифту равон кард ки имрӯз ту дар мошини худат набудӣ, дар ана ҳамин мошин ҳастӣ, ин мошини Зулайхо аст. ва Сабрина намин аслан дар дили инсон тарс пайдо намешавад вақте ки дар ҳамаи ҷо туро пайгирӣ мекунанд ва метарсӣ ки худо накунад яъне ки агар хоҳ ягон ҷое ба ҷои рафтан намешавад, барои ин ки дар ҳама ҷо аллакай медонанд. ҳатто масалан расмошон аз Қурғонтепа баъзан вақт равон мекунанд аз Бохтар. барои ин қадар наметавонам аллакай ин чизда омӯхта шудам. агар ки бо рӯзе маро дар ягон саҳифа отметка накунанд ё аксамро аз ягон ҷо гирифта равон накунанд, он рӯз барои ман рӯз нест. Не, гап дар сари он аст ки рӯзи мо ҳам рӯз нест. агар ҳамон рӯзе ки ман ҳар субҳ бо такси аз назди бинои Шарқи Озод мегузарам ва ба гуфти очаи бикаву зика ки Сабрина Назирӣ қорт карда нишаста аст ҳар рӯз дар ҳамон ҷо, бо номашро намегӯям, реклама бепул дар кор нест, бо чӣ. бале ва аслан пешниҳоди ҳамкорӣ чӣ гуна аст? чӣ қадар маблағ меситонед шумо аз анамон наворҳои таблиғотӣ ҳам аз расмҳои таблиғотӣ? ростӣ гап Фаридун, ман ҳамин камбудии худамро дар ҳамин барномаҳо як аҳамият додам. ягона нафаре ҳастам ки ҳамон чӣ гӯям гонораро, ҳамон маблағе ки ман аз реклама ва дигар ҷо мегирам, ман мегуфтам ва дигар нафарон аҳамият додам, оно махфӣ медоранд. махфӣ нигоҳ медоранд. Не, гап дар сари чи аст ки ман айни замон барои ман ҳоло дар пахши мустақим не, шояд ки берун аз эфир. барои чӣ? барои ин ки ман мехоҳам бидонам ки аслан ҳам расм ҳам он ҷо ворид мешуд, ҳам наворҳои таблиғотии видеоӣ, яъне ки он бо ҳақ пешниҳод шудааст ана ҳамон маблағ ё ин ки чӣ хел кадом аст? ҳар душ. не хай албатта гонорарам $1000 аст? не ман мехоҳам ҷабр кардан. барои чӣ ҷабр кардан? не хай ҳоло чӣ гӯям камтар аст. камтар аст ба ҳар сурат. албатта.
ва Сабрина, аслан барои блогер шудан чӣ лозим аст? Яъне ки имрӯзҳо бисёриҳо кӯшиш мекунанд ки блогер бишаванд ва баъзан вақт барои ман бисёр ҷолиб аст ки барои чӣ масалан як нафаре ки танҳо ҳамин рӯз инстаграм ё ки саҳифа кушод, як бора ҳама ворид мешаванд ба саҳифаи ӯ барояшон ҷолиб аст, аммо шояд нафаре бошад ки солҳо дар инстаграм ё ки дар дигар ҷойҳо саҳифа дорад, ҳамин гуна тарзи ҳаётро пеш мебарад, аммо барои мардум ҷолиб нест. Гап дар чӣ ин аст, ин ягон чӣ мушкилӣ дорад? ба фикри ман ки вақте ки ҳама вақт ту фаъол бошӣ, ин чиз мисол метавонад муштариёнро ба худ ҷалб кунад. Барое ки ман пештар нияти блогер шуданам низ надоштам. Ҳамеха саҳифаи худро кушода будам, боз карда будам ки ҳамаёру дӯстои худамро мисол ҷамъ кунам, подписатсия кунам. Ва оянда оқибат ҳамеха шуд ки ман ҳамин чизда дода шудам, маъния пайдо кардам. Ҳама рӯза кору фаъолиятамро гузоштам ва дидам ки мардум бисёртар ба ман таваҷҷӯҳ карданд. Кадом сол кушода номи инстаграм? Рости солаш да ёдам нест. Агар хато накунам, ё соли 2014 ё 15 буд. Лекин амин 2 соли охир аст ки ман фаъол ҳастам дар амин саҳифа. Ба наздикӣ дар ёд дорам ки дар Москва будед. Албатта. Соли нав. Бале, дар соли нав ва ҳатто ман як расмро аз Москва гузошта будам ва Сабрина Фаридун ту дар куҷо ҳастӣ? Дайс вона ман дар Душанбе. Гумон кардам ки ту ҳамонҷо ҳастӣ. Бале, ва аслан бо кадом мақсад? Яъне ки танҳо барои истироҳат, барои соли навро гузаронидан дар он ҷо? Аслан мақсадам ҳамон буд ки соли навро дар он ҷо ҷашн гирам ҳамроҳи апаҳоям. Мо дар оила 4 нафар ҳастем, 4 духтар ҳастем ва аз ҳама хурди ман мебошам. 3 апаи ман ҳар сеашон дар ҳамон тарафҳо зиндагӣ мекунанд, ҳамроҳи фарзандонашон, бале шавҳарашон. Ҳамаашон ҳамонҷо ҳастанд. Ва чӣ гуна аст онҳо нияти омадан ба Тоҷикистон надоранд? Барояшон ҷолиб нест ба Тоҷикистон омадан? Баъзеашон доранд, баъзеашон надоранд. барои мо менависад Денис 4 рақами охираш 0591 ки орзуи деринаашон чӣ буд ва оё он амалӣ гашт ё не? Ана мегӯям. Рости аз хурдӣ чӣ орзуе ки мекардам, ба ҳамаи орзуҳоям расидам. Хубам, як орзуи дига омода аст ки шавҳар кунам. Иншаллоҳ ба онашам як рӯз не як рӯз мерасам. Албатта оила барпо кардан, фарзанд таваллуд кардан. Ин ҳамин аст орзуи охирини шумо? Шояд. Аммо ба ҳар сурат бозам чунки дигар орзуҳоямро кӯшиш мекунам, ҳаракат мекунам ки яъне ба даст биёрам. Яъне ки шумо ба ҳамон ақида ҳастед ки вақте ки орзуро ба дигарон мегӯед, он амалӣ намешавад. Бале. Вақте ки бале ба дигарон мегӯӣ як нақшаро, он амалӣ намешавад. Барои ин қадар беҳтараш нагӯй, хаб нишинӣ. Ва чизе ҳаст масалан ягон намедонам гӯш кардани мусиқӣ, хондани китоб ки нуқтаи назари шуморо аслан ки дар зиндагӣ дигар карда бошад. Масалан дигар карда бошад як замон, барои ине ки ҳамаи мо, ман боварӣ дорам ки Сабринаи Назрӣ пас аз телевизион рафтан, як агар бо забони русӣ фаҳмотар бишад барояд, як чорна полоса ё ин ки хати сиёҳро гузар кард. Барои ине ки аслан як замон вақте ки тамоми диққат ба ӯ равона буд ва ҳамон диққат нест шуда, масалан барои ин ки дигар дар телевизион набуд, дигар нашрҳои хабариро намехонд, дигар ҳар субҳ ҷилва намекард дар телевизион. Ва чӣ тавонист нуқтаи назари Сабринаро аслан ки иваз бикунад? Ман дар барномаҳои дигар ва гузашта гуфта будам ки вақте ки ман аз телевизион рафтам, лекин ман диламро аз амин саҳнаву аз ҳунар накандам. Албатта дар мақомот кор мекардам, лекин он чизе ки аз хурдӣ дар дили одам ҷӯш мезанад, онро ҳеҷ кас гум карда наметавонад. Ва нахостам ки аз мадди назари мардум дур шавам. Ва албатта ҳамин инстаграм, интернет сабаб шуду ба ҳамин восита ман боз ба рӯи саҳна баргаштам, яъне ба мардум боз наздиктар шудам. Ва аслан модар чӣ нигоҳ дорад ба фаъолияти блогерии Сабринаи Назрӣ? Рости модарам пеш он қадар сарфам намерафтанд ва зиёд вай мекарданд. маро мегуфтанд ки ту чӣ қадар телефон мешинӣ. Ман гуфтам оча ҳамин гуна саҳифа ҳаст ки ҳаррӯза кор фаъолиятамро мегузаронам. Барои ман ҷолиб аст ки чӣ менависанд, мисол таъриф мекунанд ё ин ки танқид мекунанд. баъд ҳамин шуд ки ҳатто ба модари худам низ саҳифа кушодем ва ҳар шом ки аз кор бармегаштам медаромадам. бовар мекунӣ 600 чанд та гирифта будам, ҳозир намедонам чанд. Кай кушодед инро барояшон?
барвақт буд. Баъд вақте ки аз кор бармегаштам, мебинам очам дар телефон нишастан, оча чикор мекунем, Инстаграм дам. Ана фалон сурати туда, фалон одам ин хали гап навишта, у хали то таъриф, то танқидора ҳамара мегуфтам. Гуфтам кори хато кардам, ба модарам сайфарук шудам. Та фарзандашон ки ҳастам, агар ягон сухани таҳқир бошад, албатта не таҳқир бошад сахт мерасад. Шаб хоб намекардан ки чӣ бавайд туя кар. Оча ҷон мегӯям, шумораи подписчикои ман зиёд ҳастанд. Хоҳӣ нахоҳӣ дар байни ин қадар нафарон, мисол якташ не якташ одами бад мебарояд. Аҳамият надиҳед. Ва барои шумо муҳим аст он чизе ки дар Инстаграм мегӯянд. Он яъне ки гуфтанд боре куртапӯшият безеб аст ва фардо куртаи дигарро бабар кар, ё ки мошинат безеб аст ва фардо ранги мошинатро шояд иваз. Муҳим аст ҳар чизе ки дар Инстаграм мегӯянд? Бале, муҳим аст, чунки баъзе суханои онҳо метавонад эрод шавад ва метавонӣ ислоҳ кунӣ, оянда ҳамон корро накунӣ. Ҳамон либос аст ё ки ягон рафторат ҳаст. Бовар мекунӣ, ман ози ҳамин хештагиам ки умуман таваҷҷӯҳ намекунам ба комментарияҳои бад, лекин боз ҳаст комментариҳое ки одамда сахт мерасад. Хоҳӣ нахоҳӣ ту дар дараҷаи аввал одам ҳастӣ, албатта сахт мерасад. ба ҳамон хотир мешавад ки манам ба онҳо яъне сахт ҷавоб медиҳам. ҳангоми ман дар хориҷа яъне ки фаъолияти корӣ доштан маҳз дар соҳаи телевизиону радио ва барои мо як дарси бисёра муҳимро омӯзонданд, яъне ки дар вақти эфири мустақим аслан ки яъне ки наздик аст ба ҳамон фаъолияти блогерӣ. Дар эфири мустақим ҳеҷ вақт ба ровӣ занг намезананд ва чизеро намегӯянд, барои ин ки аслан ки ровӣ аллакай хоҳиши масалан дар эфир будан ҳамаш гум мешавад. Ва дуюм ин ки масалан ба ровиён ҳеҷ вақт анамон комментариҳо шарҳое ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ менависанд ягон вақт нишон намедиҳанд. Ягон вақт мегӯянд ҳамаш хуб аст, табашро хира намекунанд. Ягон вақт ҳатто пас аз эфир ҳама ин чизро намегӯянд. Шояд ки кадом як мушкилиро, кадом як хатогиро бо як роҳи дигар барояш фаҳмонанд масалан. Ва ҳамин практикаи кориро айни замон ман дар радиои ҳамсадо ман истифода мебарам. Масалан агар ба ҳангоми аз эфир баромадан танҳо пас аз эфир мегӯям ки алан инҷоро камтар нодуруст гуфтид, дар дафъаи дигар ҳатман ки онро ислоҳ кунам. Масалан ҳеҷ вақт ҷанг кардан ва қарқаша бардоштан барои як калима. Ман низ вақте ки дар телевизион кор мекардам, бо ман пахши мустақим дар ахбор мебаромадам, яъне навиди телевизиони Сафина, ҳамин гуна рафтор мекардам. Пеш аз эфир қариб 1 соат пеш ман телефонамро хомӯш мекардам, то ки маро занг зада ягон кас ягон танқид ё ин ки ягон хабари нохуш надиҳад, ба ҳамин хотир эфирро хуб мегузарондам. Пас аз он ба телефонамро гирён мекардам, чунки вақте ки агар ягон хабари нохушро мешунавӣ, албатта вақти эфир фикру хаёлат фақат дар ҳамун гапу кор мешавад. Ва аслан барои чӣ ман инро мегӯям? Барои ин ки инсон дар як стресси хеле калон гирифтор мешавад. Бовар кун, агар ин нафар шояд ки як нафари аслан ки худаш шояд ки дар зиндагӣ соҳиби ягон чӣ нашудааст, худаш дар зиндагӣ шояд ки фақат дар кӯчаҳо гаштааст, масалан дар ягон ҷо таҳсил накардааст, аммо туи ки масалан чӣ қадар сол ту таҳсил карде, масалан ки кӯшиш карде то як зина расидан, ва ин як стресси хеле сахт мешавад барои инсон. Ва чӣ гуна мубориза мебарӣ ба ҳамин стресс? Хуб, бо гӯш кардани мусиқӣ кӯшиш мекунам ки аҳамият надиҳам ва бо дӯстонам мешинам, суҳбат мекунам, кӯшиш мекунам ки умуман дар оиди ҳамун комментарий ё ки сухан ягон ҳамун гап фикр накунам. Танҳоиро дӯст медоред? Албатта. Барои ин ки бештари вақт масалан дар чунин ҳолатҳо ман танҳоиро пеша мекунам. Ягон масалан табиати зебо ё ягон гӯшаи шаҳрро интихоб мекунам ки дар он ҷо аслан ки одамон кам ҳастанд, ба он ҷо меравам, мешинам, яъне ки фикри худро пурра мекунам ва баъдам ба хулоса омада бо як ҷидду ҷаҳл бояд боз оянда чӣ кор кунам? Нақшаҳоеро мекашам. Ман ҳамин гуна ҳастам. Вақте танҳо монам зиёд фикр мекунам, нақшаҳои ояндаро мекашам. Чӣ бояд кард? Ҳоло чӣ камбудӣ ҳаст? Бале, бояд чӣ кор кард? Ва ҳоло як камбудӣ дорем, Сабрина. Мо таронаи Каска плакал нагузоштем. Бале, ҳоло пешон мекунам ҳамин таронаро, пас аз он хеле зуд бармегардем. Рафтем. Бори дигар чӣ гап аст аз субҳ? Одами рӯзадор аллакай маълум аст. Воқеан бори дигар, бале, аломати рӯза. Бори дигар субҳ бахайр бошад барои кулли шунавандаҳои радиои Ҳамсадо. Хотиррасон мекунем ки имрӯз дар меҳмонии радиои Ҳамсадо қарор гирифтааст блогер, ровӣ, рамзи зебоӣ, маликаи ҷаззобияти Читаи Россия, бозраси калони шуъбаи ташвиқот ва тарғиботи раёсати бозрасии давлати автомобилии Тоҷикистон, ҳалочи милитсия.
дорандаи сипоснома аз вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва духтари бениҳоят зебо Сабрина Назрӣ бори дигар субҳ ба хайр. Сабрина бонум, хайр бошад. ва ягон нафара мегӯна муаррифӣ кардааст Сабрина? акнун аз ҳама хоҳиш кун ки дар ҳама ҷо бояд намегӯна туро муаррифӣ кунад. Рост. дар ҳама ҷо ҳамин навистаҷотро ба ман равон кун. пеш аз ягон ҷо рафта ҳамун нафарода равон мекунам ки ҳамин гуна маро муаррифӣ кунад. салом ба Сабрина Бону менависад 4186 чор рақами охираш дар ҳаёт иштибоҳи нобахшиданӣ кардаед менависад барои мо. яъне ман бале албатта чи иштибоҳ аст агар махфӣ набошад? иштибоҳ ҳамин аст ки як корро як роҳро пеш гирифта будам, аз ҳамун кори пеш гирифтам, ҳоло пушаймон ҳастам. аз ҳамон кори пеш гирифтаат. бале ва 2255 менависад салом алейкум Сабрина, шумо барандагӣ мекунед дар тӯйҳо, махфӣ набошад чанд сомон? албатта барандагӣ мекунам ва бале бар ивази хӯрок шӯхӣ мекунам. албатта шӯхӣ ин як шӯхӣ. чанд чӣ қадар аст нобах? пушида албатта. Ушки менависад барои мо шунавандаи навбатӣ. Доброе утро, Амсадо. Поставьте, пожалуйста, композицию Джонни Алия. Благодарю. Албатта барои шумо пешон мекунем ин таронаро. Каме бояд ки шумо интизор бошед. Босам паёмҳои дигар меоянд барои мо дар Viber. паёмҳоро аз куҷо хондисида? ман Viber, Instagram, WhatsApp бароим қадар барои ман каме мушкил аст. дидед 2 маротиба Бахтиёр Розиқов ин чизро равона кардааст. 2 маротиба ин паёмро равона мекунад. Вопрос к Сабринке менависад. Как сохранить уверенность, если заметила, что колготки дырявил? яъне ки чӣ гуна бояд анамон воханам худро нигаҳ дошт вақте ки мефаҳмӣ ки колготка даридааст? кӯшиш мекунӣ ки нигоҳи мардумро ба худат ҷалб кунӣ, яъне ки фақат ба рӯи ту нигоҳ кунанд, ба дигар ҷиҳат не. ва ягон сирри махфӣ ҳаст аз Сабрина Назрӣ ки дигарон намедонанд? албатта бисёр сир аст. яке аз онҳо? сирро намегӯям. хайр, шояд ки яктоаш ақаллан шояд ки кӯмак расонад барои кулли мардум. намегӯям сирро. ин махфӣ аст ба ҳар сурат. албатта. хуб Сабрина, саволи дигар аллакай аз кушодашавии мавҷи радиои Амсадо 6 моҳ сипарӣ гашт. аввалин меҳмони радиои Амсадо Сабрина Назрӣ буд ва аз он замон як вақти кӯтоҳ барои дигарон аммо дароз барои радиои Амсадо, яъне ки як қадами хеле бузург барои радиои Амсадо баргузор кард аввалин маросими ҷоизасупории худро Амсадо Music Awards-ро, ки дар он ҷо шумо низ иштирок намудед ва яке аз ҷоизаҳоро ба топ ситораи тоҷик Фарзонаи Хуршед супоридед. хуб, ақидаи шумо нисбат ба радиои Амсадо то имрӯз бояд чӣ кор кард? кадом камбудиҳоро рафт кард? шояд кадом хубиҳоро рафт кард ки нерӯсӣ ман шуморо дар ҳамун рӯи саҳна ҳатто таъриф карда будам ки радиои Ҳамсадо тавонист ки дар муддати кӯтоҳ ба бисёр дастовардҳо ноил гардад. хуб, мисол шумо тавонистед тамоми ҳунармандо, тамоми шахсиятҳои маъруфро дар барномаҳои худ даъват кунед, бо онҳо суҳбат гузаронед ва дар муддати 6 моҳ аллакай шумо як консерти бошукӯҳе ҳамроҳи тамоми ситораҳои тоҷик яъне барпо намудед. офарин. Ташаккури зиёд мегӯям Сабрина. Ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. Ва Сабрина, саволи аз ҳама охирин барои имрӯз. Интихоби либос барои мо бисёр ҷолиб аст. дар интихоби либос ма ягон бор надидам ки Сабрина Назрӣ бигӯяд ки ким кадом 50-50 дизайнер барои ӯ либос духта аст, яъне ки ӯ мепӯшад, меояд ва барои ӯ зебанда аст. Аз куҷо? хуб, бисёртар ман бо интихоби худам кор мекунам, яъне ки ба завқи худам либос интихоб мекунам. албатта бо вайёрам яъне тароҳони худмо низ кор мекунам. масалан либосе ки дар Ҳамсадо Music Awards пӯшида будед, он аз куҷо буд? аз вай худам буд. аз даруни ҷавони худам? албатта аз гардироби худам. интихоби худам буд, яъне аз куҷо? аз мағоза харидор мекунам? албатта аз мағоза харидор кардам. бо тароҳон низ ҳамкорӣ дорам. умед Кучкалиев, бо як умеди дигар Негматов ва Хуршед Саттаров, Мауда Ҳамраева. яъне ки бо ҳамаи
бо ҳамаи бачаҳо тароҳон ва як зан тароҳ. Хуб, Сабрина, дар охир чӣ гуфтанӣ доред барои кулли шунавандаҳои? Ин воқеан як саволи оддӣ аст, аммо бе ин намешавад. Барои кулли мухлисон, барои кулли блогерон, воқеан барои кулли блогероне ки имрӯз рӯйхати онҳо хеле зиёд шудааст. ҳай кӯшиш мекунем хуб ба блогерон барор мехоҳам бигзор видеоҳои ба маъне ба мантиқ рӯйнавор бароранду хуб ба шунавандагон ва ба кулли мардуми Тоҷикистон хонаободӣ бигзор ки хона обод бошанд ва ҳатто ватани азизамон низ обод бошанд, сарбаланд бошанд, сиҳат бошанд, ҳар куҷое бошанд набошанд, тан сиҳат бошанд. ҳар куҷое бошад набошад, тан сиҳат бошад. Инро дар ҳамсадои иқтибос меварад ҷой кардан дар кор. Ба ҳар сурат ташаккури зиёд мекунам барои Сабрина Боно. Яъне танашон солим бошад. Бале, асаҳо муҳиман ҳамин аст. Ташаккури зиёд барои Сабрина Боно, ташаккур барои омадан, барои иштирок дар барномаи Субҳгоҳии Салом ҳасадо, нигоҳ накарда ба оне ки айни замон Рамазон аст ва даҳон қоқ шуда чиро мефаҳмам. Ташаккур ба шумо ки маро даъват намудед. Маротибаи дуюм ва шояд ки бигзор ки маротибаи сеюм ва чорум бошад ки шуморо даъват кунем ба ҳамин радио. Мо шуморо дӯст медорем ва бигзор ки намегуна шумо шукуфон ва хеле зебо бимонед. Ташаккури зиёд.